Тоҷикои барои шумо дахл дорад. Карантин шидагиай, ҳама хонаҳо бишинед. Ҳамин доф гапи мана гӯш кунед. Як бор дига ай дар берун мероя ку ҳама та Москва дафт менам. Ҳамин қасола гаштен, ҳеҷ читу нагуфтам. Худоҷон, тоҷикам бугӯя. Ман Тоҷик? Таҷикам, тоҷик, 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 каз. Казах. Казақ. Ахмед. Ман қазоқ нестам, ман та Ман наркомани тем. 3 дня продолжаем. Испанда дуд кардим, балоя дур кардим, чашми пеш, чашми хеш, чашми айно рое, пеш қадам раса, бало нарасава, коронавирус ба кусочаш бало дарое, рафта набиёя, илоим, ҷуутои бухориё, илоим, коронавирус касал нашаванд. Омин! Amen. Сар бошад тоқи бисёр, мара пури талабгор. Друзья, спонсором сегодняшнего ролика является букмекерская компания 1xBet. Чтобы подобные видео выходили чаще, переходите по ссылке в закрепленном комментарии, регистрируйтесь на сайте и получайте 5000 бонусных рублей по промокоду HAZL. А я не понимаю, почему вы смотрите на эту страшную, да? Боз гуфтам, ки чёрный пиар тоже пиар. Вақти соати ма омад, ягон коронавируса нигоҳ намекунаву вақти соаташ омад, ё да овай, да аловай, да ягон ҷо мезанӣ, мемирӣ. Г. Г мехӯри да страничкаи ма. К. Кунилиш хоб боши, съёмкат кунам, абай зубкаш. М. Маданият дар корай, маданият дар корай, да, маданият меган. Н. На своем луне, на своем луне я сама одна. О. Ома чизеам бизанам, ман ҳеч ка наметарсам. С. Сутунёри да зур будай. Х. Ҳурмат кунед религия якдигара, ҳурмат кунед. Ч. Чӣ дар кораи охи, ҳами гапҳои нито гап мезанен охи. Ш. Шайтон. Ы. Рабочих дней до конца месяца, то есть по 30 апреля включительно. Все, Фарух, теперь месяца не будешь ходить в школу. Обстановка по кайфу, мы с тобою танцуем. В этом клубе сегодня диджей ставит музыку только для нас. Чо кади, студент? Ждать чӣ дорум? Нағзиш мебинӣ? Любовь қапидагим. Утра чӣ? А бача, о, сахти бад. Шумо хушбахтен? Конечно, ака. Беу метонӣ? А бача, як рӯзда мембрам. Кӣ будаю? Ролтон. Кайфи, марам кайфием, бародар, марам ранги ту ғори алафием, камтар овунте, ҳақм хоқ шидай, дигар намезанам, ки аҳволум бад шидай, турам кайфи. Аллоҳ ки одама битена як зан, ина ду зан, ина фарзандои зебо, ина ина дустохун, ина пур, ина мансур. Вот первая мама, вот вторая. Ина як занакҷон, ина дуюм занакҷон, ҳардуш тилло. Ин мардакое, ки ду зан гирифтаниянд, дуюм зан, инаи бояд ҳаёти мо урок шава ҳамада. Ранги шӯйма гуфт, ина худо ки битя, ду зан метия, ина худо ки бизанад, ана митарӣ мезана. Занҷон, оз бема тишом зарра даймонум хадам берун мебурам, худо бизанам, ки шикаму питер митер фитер питер читер питер айна нина найна айна нина найна найна нина найна найна нина найна кадеста. Э, Матеуш, хебарем срочно. Ё. 2 моҳи дига мондай. Барои чӣ? Машқ кардан дар корай барои обозӣ. Лекин мажда доштина мета. Хебре. Шамолат назанам бо пӯш куртката. Танаи ма дига намеғинҷад дар куртка, дода. Ваҳ, ҷон, бовар кам қа кори гарени безеб кардум, намедонам ма туда чӣ хел бифаҳмонам, ба ким туда. Ва, ту мада изменять кардия. Медонӣ, ма чӣ хел фаҳмидам? Шав момаи ма турскои сафеди бобоам қатӣ хоб дид, барои наму хит. Хоби мома даи чӣ дахл дорад? Барое ки ма тра баъди кор ҳар рӯз 10 минут ждать мекунем, туда барои измена 10 минут зиёдтия. Э, гӯш ки, ман хел темора нагуфтаестам. Рост шаб гӯ, қатӣ арӯси пештарат изменять кардия мада? Кунтача ҳаро, ман медонист, ки ту ҳами кора мекунӣ. Мара медонӣ, ки ман барақастам, марам барақасти кор изменять кардам. Чӣ кор кардӣ? Қатӣ уна ҷуръат гаштам. Ту чӣ гуфтаси? Ман гуфтанӣ будам, ки ман сериала бе ту тамошо кардам, ту пат гирифтӣ, мада изменять кардӣ. Ваҳ, ту бе ман сериал тамошо кардӣ? Хайна баробар шудем, ма қад ҷуръат гаштам, ту сериал тамошо кардӣ. Пати беақл, деунаи, қати ҷураи ма гаштӣ, қати сериал баробарш мекунӣ. Мара дилем ҳис мекард, ту мара фреб кардани, фреб. Русиё, русиё. Хай, зато ту медонӣ, охири сериал да чӣ гап шид. А, ту сериалам тамошо кардӣ, бо мада изменять кардӣ. Гумша, гумша, мада ирӯз занг. Дар ҷавонӣ беноз гаштан мушкил аст. Мушкил осон кун, нозкаширо гум макун. Дар нозфурӯше ояд сахт баро мушкил. Расми хуби нозкашонро гум макун. Бетабея бачатенҷияй дар зерси кани халтачаи ма. Эбрай пешам гумша бозори барканичка меёфта бошем. Маршруткаи 13 биромаду майда майда ай ба ҷои туфли. Пӯшидам санаси. Нати носки дароз. Носки мини. Тасидумуни берда хайрату свет кардам якам пара 1 соату 30 дақиқа. Пошли туда. Мамочка, пожалуйста. Русский поет гимн Республики Таджикистана. Все от души. Все. Ранги ту нестай замин. Тегарени бамаза, тегарени. AHM Records. Тегарени бамазаи, ранги ту нестай замин, туи баландтара космос. Ту асали моҳи май, да осмона моҳи май, ранги ту нест дигар рост рост. Тегарени бамаза, ранги ту нестай замин, туи баландтара.